салом алейкум ба ҳама мардами ғариб, ба ҳама мардами тоҷик, ба ҳама нафарое ки ҳамин видеоро тамошо доранд. Дар аэропорти Дамадез ва қарор дорем. Рости пешай ҳама гуфтанем ки раҳмат барои нафарое ки бовар мекунанд, на мо билет мегиранд. Баъзе одамо мақсад дайра ҳидуранд. ҳаматон да ҳазор раҳмат ки бовар мекунед. Морам ҳаракат мекунем, штоби бе ягон проблема роитон кунем ва последни время хай ай Дамадез ва Внук ва Шермет ва ягон проблема нашидай рейсош 100% рафтестиянд. баъдан хостем ай нархи навои билет кам дар шуморо хабардор кунем. аввал дар масъалаи Сомонаи гав мезанем Москва душанбе ки дастрош инда қиматтар мегиранд 21, 22, 500, 23000. баъди 18, 19,000, 20,000 ҳамин нархҳои дар аэропорт. Узбекистон намедонам ай чӣ сабаб. Обшин последни время намедонам ай сабаби одам бисёр рафтан боша ки қариб ҳамаи рейсош пур шидагиай. Ай Дамадез ва 8-9 даҳанда фақат Самарқандаш мондагиай. Агар ки ягон рейси нав монанд, шумо дам ба дам зан зада пурсидан гиред. Шумо зан зани пурсе, барои ки мо видеоро мепартоем, бега мешава авиакасо рейсои нав мемонанд мепартоянд. Намешава ки мо мақсад бо видео кунем аделна барои рейсои нав партоем. Ба ҳар ҳол сабшестива мекунем ки рейсои нав партофтагианд, баъзеҳо намебинанд. Бароям кадомед ки мақсад раҳакӣ бошен, занг бизане пурсе, бинед ки билет ба дилтон набоша, бо пагажда занг бизане. ҳар рӯз рейс нав меброя, рейс яхелш отменен мешаве. Последни время ай Жуковский 10-15 рейс қариб отменен чид Узбекистон будагиҳо. Тулобуш дина парвоз кард, дина бе ягон проблема пассажиромона роӣ кардем, 100% рафтанд. Мегӯянд ки дар масъалаи ай Тоҷикистон омадан гав намезане. Рости дастрош инда 43,000, 45,000 ай ва арзони арзонаш 38,000 ай. Аммо одамое ки меоянд мепурсем ай Тоҷикистон билета арзон хардагиянд, якмиш ҳама ё тараф арзон хардестиянд. димш ки мақсади хайр рист кунем, ода билет бигирем биёянд ки депорт бошанд, саршон накунанд. Бо гуфтиам гапо ки дар бало мемонем ва хай инеми аэропорт тенҷи 2 рӯзи охир кантарак милиса бисёрае некем нашод документ проверка неста, яки баъди 3 сентябр указ продлит нашава. Мумкина барои нафарое ки пешай карантин документошон тамом шудагианд, мумкина ки хай проверка кунанд. А так гузараш да 100% кадоми раҳи наздик да боша биёяд спокойно билетша бихара. дихтирспори 3 саат пешай регистратсия расчётона бигирем. ҳамин гап хабари навай дал 16 бо Эмомҷон аэропорти Внукова рейсои уҷара гав мезана. ҳазор раҳмат барои нафарое ки тамошо мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед, лайк мемонед ва дигаронро совет метен, баъзеҳош история мекунед. ҳаматонда ҳурмат боше аҳвол. салом алейкум бародаро, подписчикои азиз, ташаккури зиёд ки моро дастгирӣ мекунед. Дар аэропорти Внукова қарор дорам ки ҳозир нав пассажирома регистратсияшона гузарондам. гуфтиам гапо ки соҳ саломат иншолло ба амри худо ки аз самолёт шиштан мерасанд. дар шоти нархҳои Внукова, нархҳои аэропорти Внукова гуфтанем ки аэропорти Внукова бисёртар рейси ютер душанбе мепара, баъд бисёртар рейсҳое дорад ки Внукова Бухоро, Внукова Самарқанд. дар шоти рейсҳои Самарқанд фаҳмонданем ҳамира ки рейси Самарқанд ҳозир худаш айни ҳол дар аэропорти Самарқанд худаш ремонт рафтаест, таъмир кардастанд. аввал аэропорти Навоӣ мепара, баъд ба аэропорти Навоӣ пассажиро ба автобус бе пул бечи то аэропорти Самарқанда мебаранд, мерасонанд иншолло соҳ саломат. дар шоти нарх навоз гап гуфтанем ки нархҳои аэропорти Внукова, нархҳои Бухоро, Самарқанд, Узбекистонаш вобшим ай нархи 6,000, 6,500 сар шудаги то 10,000 мехезад. дар ҳолате ки рейс аввал да меброя ҳамра арзон мемонанд, рейса арзон мемонанд. мисол иҷо холиай дар вақте ки бисёртар пур шидан мегиранд, мисол пассажирҳо бисёр шидан мегиранд, дар ин ҳолат уже қиматтар мегиранд нархи чира. ина барои шумо подписчикои азиз дар ҳамин ҳавои боронӣ омадем камера кардем, дар тақдири мо ҳам борон задестанд. як чиз дигар гуфтанем, нашоти рейси ютер яъне ки Внукова душанбе багажаш 20 килои 5 кило рӯшноӣ дорад. дар ҳолате ки агар ки 1 кило багаж зиёд боша ё ки 20 кило зиёд боша ҳамаша 4000 меспорем. дар шоти нархш гуфтанем ки айни ҳол рӯзи 8 ки ай Внукова душанбе рейс ҳаста, нархша 16,500 бо номаълум агар ки бисёртар ҳисоб пур шидан бигирад, ҷо камона бо ҳамурам қиматтар кардан мегиранд. ба числаи 11 ай Внукова ҳаста, иам 16,500, дар числаи 15 ҳам ҳаста Внукова душанбе, иам 16,500, баъди 15 то охири
دیگر نویگریون نیسته همه حساب سلامت انشالله با هم اخلاقی روان کردستیم کدامش که مثال نمیدونیم را چی را همش میگیریم خدمت میایم با ایرپورت گوشهشون میکنیم ویدیو کردیم برادر نه برادرها ایرپورت ونو کودا проверка کردستان Проверка чیه؟